Салом алейкум, машалле вакан мардуми шариф дуиксун. 5 моҳ пеш бачаи Каромат Шариф дидесен калабока дарои экран. Ваъда додаги буд ки ма бояд бибуром ҳақиқата гап занам. Имина барои склади сабурӣ чихел шумо мегӯед мардуми шарифи Тоҷикистон склади силтавохона. Бачаи Каромат Шарипов бо гап намезанем ай бораи бобоҷони 88 лангари бӯи ҷӯи бульёни мурғи ояд ҳаме монен ёра и блогерора монен. Як бачаи басавод ба тарбия ма надонистам ки як балабол одаме ай даҳани худат биромад ки мара гуфтан ки бира мо тура боварат мекунем ту ҳақиқата гап мезаде. Бачаи Каромат Шарипов ҳақиқата гап мезаде. 5 моҳе ба ин гузашт. Бачаи Каромат Шарипов чаро хомӯш ҳастӣ ту? ба гуфтаи группа бисёр экстремистҳо тарсонданд ёки пуло доданд. насиб боша бачаи Каромат Шарипов ай рӯзи 11 то 14 ман Москва намешавам. именно аз дуруни самолёт насиб боша видеобарашение мекунам. ин кора ман хеле намемонам. бачаи Каромат Шарипов ту бояд бибурои гап зани именно барои склади сабурӣ. ту мегӯӣ тура ки роӣ кард именно склад? мара роӣ карда, мара гуфтанд ки бира ки тура роӣ кард? та ин номи мардум гап задагӣ. тура ки ҷоза дода боша ман намедонам. одаме ки аз сиёсати падари миллат норозӣ аст. бачаи Каромат Шарипов бозӣ накар, калабок кӯшиш кар ки ранги Муҳаммадиқои Садриддин адпӯшид наша. ман ба гапам ҷавоб медам. бачаи Каромат Шарипов мо интизор ҳастем ранги Соқу Фаёд дар ҳаёт мард шавад. чӣ гапе мегӯм иҷро кардесам. миту ҳастӣ бачаи Каромат Шарипов? миту ҳастӣ? чӣ ба намебурай гап зани? чӣ ба? бисёр баъд гап намезанам ҳамватанони азиз. пагама эфир даём то 11 аз шайли вакан эфирро гузаронда мекунем. эфири простой. миллиони хутона комментария бинависен. ҳар як миллиони шуморо ман мебинам ва эфирда мебурам гап мезанам. бачаи Каромат Шарипов бо Соқу Фаёд бозӣ накар. ман кӯшиш мекунем ки ту бояд бибурои дар эфир ёки коротки видео мекунӣ. ту як тарсончак одам ҳастӣ. ту аз сабурӣ битарсӣ. ту аз лангариву бобоҷон битарсӣ. бо ту мебурам ё ки ман лидер ҳастам. бо меомад бачаи Каромат Шарипов направо налево твори лидерора ман истифода мебарам.